ҳаводарои азиз, оё барои бор равон кардан ба Тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Варзоб ва Кӯибеш бе ягон монеа, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг занед. Салом алейкум подписчикои канали Мошинбозор ба номи Қирмонов. Мана автомашинаи мана Нива, не? Нива 4X4 4 дара. Мана ба навор мегирам. Ҳоли тага баъд қатъи савол ҷавоб мекунам. Ма як ба навор мегирам. Мана Нива 4X4 4X4 мана тарафҳои мошина ма ба навор мегирам. Мана 4 балон нав ба қавли Шафиёр 4 балон навай. дар шелаи тага салон шаяд элабда. Хоб мана салони Нива. Хоб мана рулавои система. Хоб мана торпеда. Чӣ дорад дигар салонда? Магнитофон, передок, раздатка ҳама кор мекунад. 100% передок, раздатка ҳама кор мекунад. Мана чихолои ақиб. Хоб мана потолоки салон. Ҳозир. Хоб тағои кӯак якам та чахчах кунем. Хоб на мотор шози ба навор мегирем ва баъд пурсон мешем ай шумо. Хоб мана мотори Нива чуноне ки маърифӣ кардем, передок, раздатка ҳама кор мекунад. Ком випускай тағои 2002. ҳуҷҷатош 100% ҳуҷҷатош ҳаст. яксола ҳуҷҷат. Газ, бензин ҳар ду. Объёми мотораш 06. Чанд сум? 30,000. Агар қизи харидорӣ кунам боз муомила мешавад, арзонтар мешавад. Боз арзон мешидагист. Номери телефон 935 14 01 96. раҳмат, саломат бош. Занг мезанам тага муомила кунен, иншоаллоҳ харидорӣ мекунем. мана ҳозир бошад, мана и додарам боз мана ба бозори деҳаи Қирмоншаҳид. молодёжни мошин всё хоҳиш кан ҳами подписчикои канали мо 07 мошини молодёжни. мана тарафҳои мошина мо ба навор мегирам. мана аз ақиби мошин тарафи рости мошин нағз аҳамият битин. дар шелай додарҷон, дар элай салон шояк ба навор бигирам. мана 07 салонаш сар мекунем. мана ай рулавои система. мана торпеда, магнитофон, телевизор. мана скаменкои пеш.
من از همین کوی عقیب خب من سالونی پاتالوک سالون خب کم بپسکای دودر جون 2000 ها اوجاتوش 5 مو 6 مو دیگه اوجات دوره خب گاز بنزین موتور شاشه یک شاشی اینجکت چند سوم 17000 17000 اگر قضی خریداری کنن معامله میشه روز معامله میشه نمره تلفن 985 84 24 64 رحمت سلامت باش زنگ میزنم معامله من ای برادرم автомашинаи мана астраҷи опел астраҷи барои савдо ба бузурги деяи қармошаӣ довардааст мана хоҳиш кам ки ба навор бигирем мана тарафҳои мошина ма ба навор гирифта астраҷи мана свети металли Uai, você é hoje não é você meu mês tem. Hoje aí você não mês tem mesmo. Mana tarafı maşin, disko, arpeş. Dar şeyler. Salon şayak. Orada gidelim. Hop mana saloni maşin. خب من سالن بسیار شروع оборудовانی تلویزیون کاندیشنر خب من задний камера شما نرز اهمیت بدین خب من рулевой система خب من скамейкой عقیب мана потолоки салон ком выпускай туда же 98 выпуски 98 простой газ бензин я сол уҷа я 15 рӯзга танировка чанд сум ҷои асосӣ шарка 28000 қизи харидорӣ кунанд муомила мешавад ҷош 28000 номери телефон 285 51 23 раҳмат саломат бош мошин шарда гаштаги занг мезанам муомила иншолло хоб мана опел караван и додарам мана барои савдо мана ба бозори деҳаи қармошаид мана овардааст мана хоҳиш кардам мана ба навор бигирен марҳамат тарафҳои мошина мана ба навор мегирам чуноне ки шумо аҳамият биден мошин мана камтарак хокулуай гарди хок мана гирифтааст мана тарафи наёя бо шапонамон салон шаяк ба навор бигирем хуб мана салони караван мана рулевой система мана тарпедаш хуб мана скамейкои пеш хуб мана скамейкои ақиб хуб мана потолоки салон кудо дарҷон ком выпускай ин 97 рама пушидагӣ мушидагӣ надора рама кафидагӣ надора немихеле задагӣ нест хуб газ бензин не ки уҷатош уҷатош бучидагӣ надора
خب объёми моторш 1.6 простой. чанд сум? 25 та гутем бо савдо мекунем. Қизи хайрдорӣ кунам муомила мешавад. Бо муомила мешава, арзон мекунем. номери телефон 988 28 988 28 28 46. 28 28 46 раҳмат саломат бош занг Мусидаги мезанам мусидаги вообще надорам. муомила кунен ина барои бачаҳои ғариб ягон чӣ гуфтанӣ боши марҳамат Саломат бошанд. Худо беғболшон накунад. раҳмат саломат бош хоб мана 07 идодарам мана барои савдо мана барои фурӯш ба бозори деҳаи қадмошаҳӣ овардааст 07-ам мошини маладёжния мошин барои ҷавонон мана 07 ҳозир дар тоҷикистонам дар россиям 07 мошини современия мана ман тарафҳои мошина хуб сёмка мекунам мана моториш мотори 07 خب салонша чӣ хел кинем خب ҳамин салони мошина мебахшӣ накрако خب як медорам ҳамин рулавои система тарпеда пробегша як каталогша обязательно خب мана скаминкои ақиб салони мошин оборудовани нағз кардаги ку додарҷон чахчах кинем ком випускай 2008 2008 инжектор газ бензин ясола уҷат ҳуҷҷатош яксола ҳаст ка уҷат ҳамаш ясола саломат бош номери телефон 902 20 20 31 чанд сум ира каш даш мегем хай буд қизи харидорӣ кунан чанд мешава ҳамин ҷои ҳамин ҷои ҷомоиш. мешидаш 15 15 мешиша хуб саломат бош занг мезанам муомила кунен иншолло харидорӣ мекунам